барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, мо якчанд ахборотҳои нав дастрас кардем ки ба шумо пешниҳод мекунем то охири видео тамошо кунед то аз хабарҳои нав шуморам огоҳ бошед ва ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонам ки хеле ки медонед мо аввалин бор дар канали Хидмон конкурса гузаронидастем ва чӣ хеле ки гуфта будем вақте ки билетҳои конкурс буд шидан ғолиби конкурса дар инстаграми шахсии ман муайян мекунем. номи инстаграм дар рӯи экран меброя озӣ бидроен дар ҳамин инстаграм обуна бишед. ахбороти аввалини мо оиди оғози қабули коргарони Узбекистон ва Тоҷикистон барои кор дар сохтмонҳои Федератсияи Россия. чӣ хеле ки дар видеои гузашта гуфта будем, вазорати меҳнати Федератсияи Россия тасмим гирифта буд ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон шаҳрвандоша барои кор ва фаъолият ба Федератсияи Россия ҷалб кунад ва аллакай оғоз шид даъват кардани шаҳрвандои Узбекистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон. дар ин кишварҳо лоиҳаи озмоиши ҷалби муҳоҷироникорӣ барои фаъолият дар сохтмонҳои Русия оғоз ёфтааст, гуфт намояндаи агентии муҳоҷирати хориҷӣ дар назди вазорати шуғли аҳолӣ ва муносибатҳои кории ин ҷумҳурӣ. пештар хабар дода шуда буд ки 10 000 муҳоҷири узбек барои кор дар сохтмонҳои Русия мераванд. имрӯз 35 нафари аввал аз ташхиси тиббӣ мегузаранд ва озмоиши охирин дар доираи барнома ба охир мерасад, гуфт намояндаи оҷонсӣ. яъне ки мо гуфта будем дар ҷумҳурии Узбекистон корхонаи кушода карда шудагие барои муҳоҷиро ки метавонанд бираванд номнавис кунанд ва дар ҳамунҷа аз ташхиси тиббӣ бигзаранд, чипташона харидорӣ кунанд, бираванд ба Федератсияи Россия сразу кору фаъолиятшона сар кунанд. яъне ки пеш аз сафар кардан аллакай ҳуҷҷатгузориҳошона дуруст мекунанд ва баъд сафар мекунанд ба Федератсияи Россия, аллакай кору фаъолият мекунанд ва ин намуди корхона дар ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол нестай ва дар ояндаҳои наздик ҳамин гуна мешавад дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ки ҳар як шахсияте ки ба Федератсияи Россия барои кору фаъолият кардан сафар карданияй аввалан дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ташхиси тиббӣ мегзара, ҳамаи ҳуҷҷатоша меспора, ҳуҷҷатош тайёр мешава, баъд билет мегира ва ба Россия мерава, сразу кору фаъолиятша сар мекунад. чӣ хеле ки ҳозир аз Тоҷикистон ба Россия мераи регистратсия мекунӣ, бо патенташ зад мекунӣ, қариб 1 моҳ 1.5 моҳ вақт мегзарад. ба ҳамин хотир дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҳамин намуди корхона ифтитоҳ мешава ва пешакӣ шумо ҳуҷҷатотона мегирен, баъд ба Россия мерен. як бори дига мегем ногуфта намона ки аллакай оғоз шудагии қабули коргарон аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон барои кор ва фаъолият кардан дар биноҳои сохтмонии Федератсияи Россия. ахбороти дигар оиди парвозҳо аз Сургут ба Тоҷикистон барқарор карда шуданд. ширкати ҳавопаймоии Ютер парвозҳои миёни Сургут ва Хуҷандро барқарор дод. ширкати ҳавопаймоии Ютер, чӣ хеле ки дар чанд барнома пеш гуфта будем, тасмим гирифта буд ки бояд аз Сургут парвозоша барқарор кунад ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва хушбахтона аллакай ин ширкати Ютер ба ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Хуҷанд парвозҳои худша барқарор кардагиае. зимнан ин ниҳод илова намудааст ки парвозҳо танҳо дар ҳамин моҳ ҳафтаи як маротиба анҷом меёбанд, аммо аз 5 ноябр боз як парвози дигар илова мешавад ки он рӯзҳои ҷумъа сурат мегирад. то охири моҳи октябр дар як ҳафта як парвоз мешавад аз Сургут ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва шурӯъ карда аз 5 ноябр аллакай дар як ҳафта дупарвозӣ мешавад. ва иҷа як саволи дигарам ба миён меояд ки оё аз Сургут ба Хуҷанд парвоз меояд ширкати Ютер, мусофирора меёрад, вале аз Хуҷанд ба Сургут низ парвоз ҳаст ё ин ки не? бале, хушбахтона дар ҳоле ки мусофирора рӯзи чоршанбе ба ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Хуҷанд меёрад, рӯзи панҷшанбе обратно боз шаҳрвандои Тоҷикистона гирифта ба Сургут мебарад. яъне ки парвоз аз ҳар ду тараф
ба нақша гирифтагиянд муқаррар кардагиянд. Тамошобинони азиз, ин буд ду ахбороте ки мо баҳри шумо пешкаш намудем. ахборотҳои нави моро интизор бошен. Ягон савол боша, агар метавонед ки дар комментария саволотона бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.